ассалому алейкум дӯстони азиз, духтаро хуш омадитон ба канали ман. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу танзият ҳаститон. Барои шумо тамошои хубу рӯзи бобарор духтаро. имрӯз ба фикри ман ки якумин видеое ки 18-19 минут давом мекунад. Обычно видеоҳои ман каротки месан 6-7 минут, имрӯз дароз. Барои телефони коҳнам для этого телефона. Так, отойди, папа откроет. Это что? Ты спускайся. Вот такая вот колоночка. Сейчас пробежимся. Так, как это называется, интересно? Колонка. Коробочка, вот. Тут есть еще снарядник. Это что? Вот можешь это открыть? Нож вот такой вот рифленый. Да, это мой ножик, чистка, да? Нет, это рифленый ножик. Нет, так нельзя. Пакет. Резиночки для нас с Софиюшей. А вообще чистка металлическая. Да, моя. Да, твоя бычка. Папа, смотри, какая мне мама. А, чистка такая. духтаро, мехоҳам имрӯз дар влогам саволҳои часто задаваемое ба ҷавоб диҳам. Ҳар дафъа видео мекардам духтаро, скоростиро тез мекардаму азучка камакак мекардам, мемондам. Бисёриҳо мегуфтанд ки видеоҳотон кӯтоҳакак, баъзеҳо мегуфтанд ки хай видеоҳо вообще маънӣ надорад. Хулосаи гап, ман имрӯз гуфтам як видеои дури дароз кунам, саволҳо ба ҷавоб диҳам, саволҳое ки бисёртар дода мешавад ба ман. аз ҳама саволи асоситарин ин духтаро масъалаи забони русӣ мебошад. Бисёриҳо баъзеҳо мепурсанд ки чиба ба русӣ гап мезанед, баъзеҳо вообще танқид мекунанд ки шумо забони тоҷикӣ аз хотир баровардагӣ ҳастед. хулосаи гап хеле хулоса гапҳои ноҷо мезананд. хай 7 сол боз дар Россия зиндагӣ мекунем духтаро, барои ҳамин кам-кам русӣ гап занем, ҳеҷ кор намекунад. Ба фикри ман это не проблема, да, барои ман акнунам хел. Баъд ҳам ман 2 сол 3 сол примерно дар канали русим буд, ҳамин канали русӣ доштам дар YouTube. Дар он ҷо ман фақат забони русика гап мезадам, поэтому привычка шуда мондагӣ, да, одат ҳам хел аст ки вақте ман запис мекунам, монтаж мекунам, чӣ мешад, ҳам хел ба русӣ баъзе вақт гап зада мемонам. Масъалаи хонаатон ба русӣ гап мезанем, мегуфтам, мепурсанд, русӣ гап мезанем албатта, лекин ману шаварам не, ману шаварам кати ман гӯям 90% тоҷикӣ гап мезанем, полностью тоҷикӣ гап мезанем. Просто намедонам кӯдако аз чӣ сабаб ман тоҷикӣ гап занам, шаварам тоҷикӣ гап занам, дадач қати кӯдако тоҷикӣ гап мезанам. Бисёри вақт хай акнун ки вайҳо ба русӣ ҷавоб медиҳанд, ман намедонам барои чӣ ин хел мешавад, барои ки гирду атроф кӯдако дугуна доранд, мисол бозӣ мекунанд, баъд мультики, баъд хай ҳар як қадам кӯча мебарӣ забони русика гап мезананд одамо. Поэтому садик, допустим, духтарчам мерафт уже там русӣ гап мезананд. Духтарои апам қайсунгулам кати мо гӯем бисёр слишком бисёр рафту омад мекунем, вайҳо низ кӯдакошон садик мераванд, мактаб мераванд, полностью русӣ омӯхта шудаги ҳастанд гап задан. Ба тоҷикӣ мо гап мезанем, тоҷикиам мефаҳманду, лекин ба тоҷикӣ гап намезананд кӯдако. ҳозираш ба ҳам хел қадар ҳаракат карда истодам ки штаби кӯдакои ман ҳам тоҷикӣ гап зананд, лекин тоҷикӣ пурра гап задан ба ҳозир наметавонам, намедонам барои чӣ бошад, аз чӣ сабаб. Мумкин ки ман умуман русия гӯем исключить кунем, танҳо ба забони тоҷикӣ гап занем. Агар мумкин ёд мегирифтам тоҷикия хушрӯю, не ки асаби оне ки мо Россия зиндагӣ мекунем. То он даме ки ман компанияи Фабелик ба кор надаромада будам, мо фикру хаёли Тоҷикистон рафта зиндагӣ кардан надоштем, да, барои он ки хай ҷои кори шаварам дар ҳамин ҷо аст, дар Россия аст. Барои ҳамин фикру хаёли Тоҷикистон рафта надоштем, поэтому лучше
русия хубтар ёд гираду баъд пага хаста например мактабу садику кӯдакоя например медодагӣ шавам агар мактаба баъди ва ёки ягон кружок ягон ҷо равад агар гӯем мушкилӣ накашад да аз ҳисоби забон. Барои ҳамин ман ба ҳазор розӣ будам ки русия ёд гиранд. Тоҷикия любой момент худо хоҳад ки ёд мегирад, барое ки мо ба забони тоҷикия безанем. Шаварам кати рафта уже фаҳмад забони тоҷикия пурра мефаҳмаду, лекин гап занашва камтарак мушкилӣ мекашад. ҳамон ба акнун худо хоҳад, худо ба ҳазор бор шукр ки қадар кори беҳтарин дорам, куҷо ба ки равам агар кори ман қадиман аст. Акнун метавонем ки ба ҳазор Тоҷикистонам рафта зиндагӣ кунем бе ягон гӯем душворида. баъд дуюмин саволи асосие дода мешавад. ҳамин хеле гӯем чиқигум ба он маъное ки агар ки ту ҳамин қадар зарплата мегирифти, ту мерафти Тоҷикистон ба ватан ба зиндагӣ мекарде, ин хеле зарплата кати ватан ба ҳазор зиндагӣ мекардетон да, на ин ки Россия ба например хонаи сиёмнева да, ҳамин хеле гуфта гап мезананд бисёриҳо ҳам низ. Духтаро нигоҳ кунед, ман нав 1.5 сол боз қариб наволи моҳи майба, байни моҳи майба 2 сол мешавад равона ки ман кор карда истодам дар ин компания, яъне ки ман оли нав коргар ҳастам. Яку якбора хаста ман кор карда усиям ко гуфта Тоҷикистон рафта наметонем, барое ки кори шавҳари ман дар ҳамин ҷа аст ҳозирашба. Худо хоҳад ояндаи наздик мо ҳаракат мекунем Тоҷикистон баргардем, барои он ки хай кӯдако максимум ҳамин духтарчам якум синф дуюм синфа хонад ҳаминҷа, бас аз ин зиёд намехоҳам да. Якум синф дуюм синф уже баъди сеюм синф уже гӯем мехоҳам ки умуман тарбияи тоҷикона гирад да, ба пуррагӣ, барое ки бисёре мегӯянд хай оилат агар ки ту хушу тарбияти агарам ҳамин хелам нағз мешавад мегӯянду, лекин мактаб общество ин очень большую роль играет, очень. Мехоҳам Тоҷикистон баргардем ватани худамон, гирду атроф падару модар, хешу табор, гӯем всё своё родное да. Баъд ман даже ко вақти ман хона мешидам, корам набуд, шавҳарам кор мекардан, шароитамон гуфти гапо аз як зарплата ба як зарплата нуги ба нуг мерасид. ҳамон вақт баян духтаро ман орзу мекардам ки кӯдакома ягон мактаби бамонам ки мактаби беҳтарин бошад, мактаби олӣ бошад, як тарбияи хушрӯ, як образование нағз диям барои кӯдаком. Лекин мо прекрасно медонистем ки хай даже ҳардумон ману шавҳарам агар ҳардумонам кор кунемам аз саҳар то шаба мактабҳои олӣ, мактабҳои хусусӣ, гӯем мактабҳои шахсие ки мо мехостем фарзандамона тием, он мактабҳо ба мо мумкин ки шароитамон набардорад да. ҳар се фарзандамона дода хононем камтар душворӣ мекаши гузарона. Барои ҳамин фикр мекардам, орзу мекардам, лекин ҳам қадар ҳаракат мекардам ки ҳамин хел шароите пайдо кунем ки ҳар се фарзандамона мо тием ҳамин хел мактабҳои беҳтарин ба чтобы ё образование хушрӯ гиранд. Ба ғайр аз ин боз ба ғайр аз оне ки мактаб пулӣ метиҳем, там либоса бо ягон чи дигар бо як расходҳои дигар ҳастаса. Мо ба барои ҳамин оҳиста оҳиста худо ба шукр ҳазор бор ҳозир зарплатаи ман худаш достаточно хорошая зарплата барои ман, но ҳаракатам боз зиёдтар худо хоҳад ки ман то фарзанди калонӣ мактабхон шуданша аллакай боз маошҳои мо баландтар мешад, барое ки мо ҳама роза кор карда истодаем. ман корман бениҳоят сахт нағз мебинам духтаро. ман бисёриҳо фикр мекунанд ки хай шумо блогерко барои ҳамин шумо пешрафтагӣ ҳастед, лекин ин хеле нест духтаро. Блогериям ҳамчунин кори фабелик боин аст, ҳамчунин кори фабелик боин аст. Просто так тия тамошо намекунанд, ягон меҳнат карда накор, ягон кор карда накор, постоянно двигаться надо, постоянно ҳаракат меҳнат кардан дар кори, чтобы тия тамошо кунанду кори ту пеш равад. Блогерӣ 2 баробар меҳнаташ зиёдтар чем кори фабелик. агар ки шумо блогерӣ кардан нахоҳеду, лекин кори фабелика пеш мебарам гӯйтон, агар шумо дар муддати кӯтоҳ метавонед ки як зани пешқадам шаведон, як зани муваффақ шаведон. Бовар кунедон, блогерӣ это очень тяжело. Поэтому блогерӣ, шумо блогерҳо, шумо пешрафта, шумо блогер ки ҳастед, ама пешрафта иштаги ҳастед, и хеле гапо нагуфта метавонед ки ба ҳазор кортона сар карда пеш бурдан гиретон. Блогер будан не обязательно барои кори фабелик ба муваффақ шудан. ҳар 21 рӯз мехоҳедон маошҳои калон гиретон, фарзандаготон аз ҳама чӣ таъмин бошад. Ҳозир баъзе занако ҳастанд ки ин хел мегӯянд, апай Мадина, мо пособия мегирем ай кӯдакомон, ҳамин басанда аст мо мегӯянд. Як духтарак мисол якчанд бор ҳамин гапа ман шундаги ҳастам, лекин мегӯянд ки зачем это нам надо, шавҳарам ҳамин 4 танга овардааст, худо ба ҳазор бор шукр, ин пособия кӯдако ҳамаш мерасад, худам ғам метиҳам, ин кор намекунам, мегӯд да. Зачем, мегӯд вот так делать нельзя, потому что пособие имрӯз ҳаст, пагоҳ нест. Тим
тем более агар ки пособие омӯхташудагӣ бошад як одам, допустим ҳамон пособие имрӯз ҳаст пагоҳ нест, допустим кӯдакотон калон мешавад ку баъд аз он ки калон шуданд баъд чӣ ваёя бо все равно университет хонадор кардан ҳама ин ёрдам кардан дар кор ку фарзанд барои ҳамин ҳаракат карданамон дар кор ҳаракат карданамон дар кор ҳар он меҳнате ки падару модар барои ман кардан чӣ қадар меҳнат кардам шабу рӯз ҳам падарам 2 таҷоба кор мекардан дар вақташ буд ки ҳам модарам кор мекардан 2-3 таҷоба чтоб моя хонадор кунанд чтоб ҳар се фарзандашона университет дохил кунанд барои ин як галом меҳнати калон кардаги ҳастанд падару модарам акнун ман бояд боз меҳнат кунам ҳаракат кунам не только фарзандои худам хушро нигоҳ кунем да мо балки падару модар бояд боз дасти ёрӣ дароз карда тонем падар модар ягон вақт муҳтоҷи фарзанда ёрдамаш нест ҳамин ту худат муваффақ шав аз ҳама чӣ таъмин шав барои падару модар ин як давлати калони калон аст но ман мехоҳам ки оянда падару модара гӯям хушро нигоҳ кунам да хеле чӣ гум аз ҳама чӣ таъмин кунам аз ҳама чӣ таъмин бошанд падару модарам хурсандона аз ҳама чӣ серию пурикати зиндагӣ кунанд намехел духтаро шумо ягон нияти нағзатон агар ки бошад фарзандатон падару модаратон ягон дасти хайр дароз кардан ягон кас ба ёрдам кардан ҳама ин чиза шумо ба кори фабелик метавонедон ки бароварда кунедтон ҳамин кори фабелик ба меҳнат кунедтон оҳиста барои ки ин бизнесе ки ҳаст ин бизнесе ки ҳозир мо дорем ин компания 26 сола аст яъне ки қариби ман кати баробар аст ҳозир ман бинедон ман 28 сола ҳастам аз ман 2 сол хурд аст ин компанияи мо представляет кунедтон чӣ қадар сол ин компания афзоиш кардааст чӣ қадар пешравӣ карда истодааст чӣ қадар буҳронҳое ки буд пуштсар кардагиаст чӣ қадар кризисҳое ки буд ба мисли мана ин соли 2019 сар шуд ка ҳамин чизо гӯям дигар компанияҳо аз байн рафтанд ҳозир компанияи мо наоборот бақувваттар шуд ассортименти компанияи мо зиёдтар шуда истодааст чӣ қадар ҳозир ман шумо ба мемонам духтаро может быть ман видеои навбатӣ мемонам вақте ки ман чанд вақт боз магазин аҳамият намедодам да ҳамин чизои гӯем бытовая химия декоративная косметика уходовая косметика хеле чизо аҳамият намедодам нарху навоаш ба ҳамин дафъа рафтам нархҳои шампуню собуну порошоку зубная паста хеле чизо дидам ман ҳайрон мондам на самом деле настолько фарқ мекунад 2 баробар қимат магазин аз компанияи фабелика маҳсулоташ 2 баробар қимат аст представляете даже скидка кати маҳсулотҳои компанияи мо кати нарху навоҳош вообще фарқияташ калон яъне ки магазине бораш агар ки даже скидкаам шавад ку компанияи фабелика маҳсулоташ аз вай баам арзонтар аст ман дидам ҳайрон будам нарху навоҳо чӣ қадар қимат шудагиаст чӣ қадар шампуни собуну порошоку зубная пастаю чим чизое ки барои хонамон мегирем ҳамааш қимат шудагиаст нарху навоҳо мо ҳама ин чизои во-первых ба нархи дастрас аз ҳамин компания харидорӣ карда истифода бурда метавонем духтаро ва вторых кам тараки вақтамона ба ғайр аз мисол кори хона ба ғайр аз чи мо ягон вақти холигӣ дорем ку в любом случае ҳамин сериал тамошо кардан ютуб дигар ҷоҳои бекоро сарф накунем мо кам тарак меҳнат кунем барои бизнеси худамон барои ояндаи фарзандони худамон духтаро як рӯз не як рӯз ҳамин фарзандони худамон мо ба раҳмат мегӯем духтаро ки ҳамин қадар мо меҳнат карда аз ҳама чӣ таъмин кардагиамон ва ёя ҳозир бениҳоят шароит вазнин духтаро бениҳоят вазнин шароито бовар кунедтон ха худи шумо ҳаматон метавонедтон як магазин мебурои 3-4 ҳазор ба харид мекунӣ ва як рӯз беам намерасад вай харидӣ кардагӣ настолько да ҳама чӣ қиматӣ шудагиаст мо бояд ҳаракат кунем ҳама тарафа меҳнат кунем ҳамин сухани одамое ки пеш рафтагӣ ҳастанд одамое ки аллакай муваффақ ҳастанд гӯем пулҳои хушро ба даст меоранд алалхусус ҳамин устод Саидмурод Давлатов ман бисёртар гӯш мекунам мегӯянд ки бисёр мардум аксарият амин может быть 80% аҳолии амин вай мумкин 90% аже бошад зарплатаашон ба тааллуқона зиндагӣ мекунанд ҳамин зарплатаашон ба тааллуқ мекунанд гӯемда чӣ гум зарплатаашон ба мувофиқ расходошона мемонанд например чӣ хел зиндагӣ вайба маъқул вай чиза вайба фикр намекунанд чанд қайки зарплата бошад ҳамон ба нигоҳ карда зиндагӣ мекунанд аз ҳамон границаи зарплаташон берун ромада наметавонанд потому что уже вот в мышлениях ҳамин чиз мемонад ки аз ҳамин чорчӯбаи зарплатам ман аз вай ба зиёд намехоҳам потому что зарплатаи ман ҳамин қадар аст аз ин ба зиёд ман худоба позволять карда наметавонам понимаете ҳамин мышление вот такое вот сколько у нас зарплата допустим ҳамин қадар мо маош мегирем расходои мо ҳамаи гӯем
хоҳишҳои мо ҳамаш ҳамин чорҷубаи ҳамин зарплата бояд бошад. аз вай ба зиёд не. Почему, например, мо намегӯем ки ман ҳамин чиза мехоҳам, ман ин чиза мехоҳам, ман ин чиза мехоҳам, ҳамин ба мувофиқ ман бояд маош гирам, ман бояд маошма ҳамин қадар зиёд кунам ки ман ҳамин чизаро барои худам позволять карда тонам. Почему мы так не делаем? Ман раньше ин хеле фикрҳое намекардам. Раньше барои ман чи буд? Зарплатаи мо ҳамин қадар аст, мо ҳамин чизаи худам позволять карда метонем, тамом, аз вай ба зиёд не. Почему не? Потому что зарплата намерасад ку. Но ҳозир уже фикру ақидаҳои ман дигаргун шудагиаст, потому что ман уже одамое ки миллион зарплата мегиранд ҳамоно кати дӯстӣ пайдо кардаги ҳастам. Уже мышлениҳои ман вообще дигар хел шудагиаст, фикру ақидарониҳои ман дигар хел шудагиаст. Вот почему мы не можем позволить себе намного больше, чем наша зарплата? Ведь можно зарабатывать больше. Меҳнат кардан дар кор просто. Он меҳнате ки ҳозир мо мекунем, занҳои тоҷик дар хона нишаста, бисёриҳо механданд, ин ҳамаш дурӯғ, ин ҳамаш вай мегӯянд, лекин духтарҳо даҳҳо ҳазор занҳои тоҷик аллакай муваффақ ҳастанд дар ҳамин компания. Он одамое ки дар хона нишаста через вот телефони дастиашон хонаи удобная, как ба гарма, как ба шита назди фарзандонашон ба калон маош гирифта истоданд. ҳозир як шавҳарамона маошашон кати ягон пешравӣ карда наметавонем дар зиндагӣ. Бечораи мардакомон аз сар то шаба кор мекарданд, бечораи падару модарамон аз сар то шаба кор мекарданд, аз як зарплата ба як зарплата, аз як зарплата ба як зарплата. Понимаете? Эконом. Вот разве так можно? Когда можно работать чуть больше, когда можно фикру ақидаи дигаргун карда, когда можно ҳар он роҳе ки ҳаст, например, пул кор карда мешавад, ҳамон роҳа нигоҳ карда камтарак меҳнат кунедтон, агар шароити шумо дигаргун мешавад. бовар кунедтон, аз ин шароит баромадан мумкин аст, потому что ман худам 2 сол пеш шавҳарам зарплаташона пойда мешидам, потому что у меня доходи лишним набуд. Хай майда чуда ман кор мекардам, манам бекор намешидаму, лекин достаточно зарплатаи калонам набуд. Например, 100 000 ман намегирифтам ҳар 21 рӯз, ҳар 3 ҳафта. Например, якуни моҳба аллакай 200 000 дастам ба ҳаст мана, например якуни моҳба ман 200 000 уже кисам ба ҳаст, ба ҳазор метонам ки сарф кунам, ёрдам кунам, ягон касба хайр кунам, ягон гӯем ҷамъ кунам пулома. Мисол як гала камбудиёма буд кунам. Бисёриҳо мегӯянд ки нами қадар пули калон гирифти, шумо агар ки ҳам қадар зарплата мегирифти, қадар бонусо мегирифти, хона мехаридон, ин буд вай буд. Лекин бисёриҳотон намедонитон шароитои мои духтаро чӣ гапу кор буд. Мисол камутон он қарзҳое ки мо доштем то ин там, ҳамон қарзҳое соф кардем. Мисол камутон доштем амин камбудӣ, ҳамон гӯем қарзҳое тамом кардем, соф кардем. Актон бошад озир пул ҷамъ карда истодаем. Пага дига чтобы хонаи худамона харем, бе ягон ипотека, бе ягон қарз, ягон чизи дигар мехоҳем хона харем. Ҳама ин мешад бо компанияи Фабелик, ҳама ин чиз мешад. Худо хоҳад ки мана бо камтараки дигар меҳнат кунем, ману шавҳарам ҳардумон соҳиби хона мешавем, албатта бе ягон ипотека, бе ягон қарз. Баъд ман уже дальше бо планҳои дигар дорам. Як ала проектҳое ки мисол хайриявӣ, ҳам хеле чизо фондо ташкил кардан мехоҳам. Ҳама ин чиз дар пеш аст. Инҷа духтаро нигоҳ кунедтон, трезаи ман, оинаи ман точнее чипчирик шудаги аст. Кӯдако постоянно мерасанд, постоянно як рӯз ба як бор агар ки пок кардан ба аз хотират барояд, тамом. Ана ин латача нигоҳ кунедтон, ин тряпка аз Фабелик аст. ин тряпкачаи беҳтарин аст духтаро. Компания Фабелик ҳам қадар чизои беҳтарин мебарад, бе ягон средства духтаро. ҳам то оби холикати ман шудаги астам, ин латача тар кардаги астам, тамом. Топ тоза карда, хушрук карда метиҳад. Бовар кунедтон, вот эта тряпочка вам, наверное, на несколько лет хватит. Вот поверьте, ҳамин қадар качестваш беҳтарин аст ки баъд ҳам тез чирка тоза мекунад, тез шуста мешавад гирнда, аз чирко тоза мешавад. Барои ҳамин якта гирифта монитон, агар бовар кунедтон ба осонӣ шумо трезатона мешӯитон, ба осонӣ ойнаотона тоза мекунедтон, бе ягон вай разводи ҳамаша тоза мекунад. Ина нигоҳ кунедтон да, чӣ хушрӯ вай дарҳома нигоҳ накунед, вай дарҳом баям кӯдако мерасад, фақат чӣ мешад, пай даст мешад. ҳозир ҳамҷам пок мекунам, тамом. Раҳмати калон духтаро ки тамошо кардитон, раҳмати калон ки канали моя дастгирӣ мекунедтон. Хайр то влогҳои оянда дар паноҳи худованд боштон.